сухани дар бораи ин китоб Лоиқ Шералӣ. дар тӯли 70 соли ҳукумати шӯравӣ пиромони таърихи Осиёи Миёна ва халқҳои маскуни он ихтиёран ба Русия ҳамроҳ шудани Осиёи Миёна, дар ҳоле ки русҳо онро ишғолаш карда буданд, аз марзбандии сарзамини Вороруд, ки Зеленский онро Табартақсим номида буд, дар чаҳорчӯбии идеологии ҳоким китобҳои зиёде навишта шуданд, ки аз иттиҳоди шикастнопазири Ҷумҳурии Озод ва дидем, ки ин иттиҳод дар як чашм задан аз ҳам пош хӯрд. дӯстии халалнопазирии халқҳо, халқи ягонии шӯравӣ бо як сабку маром сухан мерафт. ин китобҳо аз гузаштаи тира ва ояндаи дурахшон суҳбат мекарданд, аммо ҳамагӣ аз таъаммуқи андеша, таҳлилу баррасии холисонаи илмиву торихӣ, ҳақиқат ва адолати иҷтимоӣ орӣ буданд. дар бораи ин ки мардумони Осиёи Миёна дар масири таърих кай пайдо шуданд, аз куҷо омаданд, чӣ гуна шакл гирифтанд, то замони Табартақсими марзҳо чӣ сарнавишт ва чӣ саргузашти торихӣ доштанд, чӣ шаҷара, чӣ ному нишон, чӣ собиқа, чӣ ҳувият, чӣ фарҳангу саҳми фарҳангӣ дар тамаддуни башар доштанд. сухани росту қавибунёд кам хондем ё ҳеҷ нахондаем. аз ин китобҳо хондаем, ки марзбандии ҷумҳуриҳои Осиёи Марказӣ бо ҳусни тафоҳум, иттифоқи оро ва салоҳдиду ризояти халқҳои сокини он сурат гирифта, дар ҳоле ки ин масъала натиҷаи сиёсати миллии дохилии дилхоҳи Ленинӣ будааст. аммо чун китоби тозаи донишманди ғаюри тоҷик, торихшиноси шерҷигар Раҳим Масов «Таърихи тоҷикон» бо муҳри комилан сирриро мехонем, мисли рӯзи равшан мебинем, ки сурати воқеӣ ва торихии ин амали хиёнатбор чӣ ҳолу хатҳо ва доғу ҷароҳатҳо доштааст. академик Раҳим Масов даштҳои худро рифъат бахшида, кӯҳҳои дигаронро паст назада, тадбири шоирони шаҳири қазоқ Олжас Сулаймонов, мӯътамад ва асосманд ба мадорики якрӯву якпаҳлӯи торихӣ бо иқтибосҳои пурдонатарин ховаршиносони ҷаҳоншумул, далелҳои қотъию хаттию бостоншиносӣ, мавод ва асноди сарбамуҳри сандуқбанди торихӣ собит мекунанд, ки он ҳама китобҳои сохтагӣ ва мурдахун фарсахҳо аз илми истинодӣ ва истидлолӣ дур буданд. ин китоб аз назари аввал дунболаи китоби машҳури ӯ «Торихи Табартақсим» душанбе соли 1991 намудор мешавад. аммо чун ба муҳтавои он ошно мешавед, мӯй дар баданатон синон мешавад, дил реш-реш, ҷигар лахта-лахта хун мешавад, агар дилу виҷдону инсофи волоии инсонӣ дошта бошед. ин китоб танҳо як кори илмӣ нест, балки достонест пур аз ашку хун, пур аз оҳу фарёд, навишта бо забони аснод, балки фоҷеаномаест. аз худии худро кушта намон, гоҳо ба дасти худ, гоҳе бо дасти душманон. ин китоб бо хуни дил иншо шуда ва боясти ҳар тоҷики пурҷигар онро бо хуни дил бихонад ва бидонад, ки кӣ будем ва кӣ ҳастем, аз куҷо будем, ба куҷо расидаем ва киву киҳо моро ба ин партгоҳи ҳалокат кашониданд. аз фоҷеатарин ва маргбортарин амалҳо ва омилҳо, ки дар умури марзбандии сиёсиву маъмурии маҳдуданд Тоҷикистони имрӯза пораяке аз Хуросони бузург аз байни сатрҳои ин китоб ба чашм мехӯрад. ин аст, ки шоир фармуда: «Бокам аз туркони тирандоз нест, шеваи тираворонам мекушад». ҷои баҳс нест, ки душман душман асту, ғосиб ғосиб асту, каждум каждум аст. бояд билошак неш бизанад. туркони тирандоз аз замони Сомониён ғаразашон маълум буд ва имрӯз ҳам маълум аст, аммо шеваи тироварони худӣ, яъне зодагони миллати худамонро, ки ин қадар хиёнатҳои сангин ва нангинро ба халқи худ раво диданд, чӣ сон таъбир кунем? оҳ дилам дорад метаркад,
дар ин кишвари сангистон намедонам сарамро ба кадом санг бизанам. бубинед, Файзулло Хоҷаев дар шиноснома узбак, аммо аслан тоҷик, ба ҳайси раиси нозирони халқии ҷумҳурии халқии Бухоро аввалин коре ки сомо медиҳад, забони тоҷикиро аз мактабҳои Бухоро тард мекунад. Абдулло Раҳимбоев дар шиноснома узбак, вале аслан тоҷик, ба ҳайси раиси комиссиони марзбандии Осиёи Марказӣ, таркиби халқҳои Осиёи Миёнаи Марказиро асосан ӯзбакҳо, қирғизҳо, туркманҳо ва дигар халқҳои камнуфус ё худ қаламдод мекунад ва тоҷиконро ҳатто дар шумори халқҳои хурд намегирад. ҳатто барои омӯхтани матни мардуми Бухоро ба Бухоро махсус сафар мекунад, гӯё аз миррих тоза бар рӯи замин афтода бошад ва дар ин шаҳр тухми тоҷикро намебинад. бо ҳарфҳои Абдулқодир Муҳиддинов низ дар шиноснома узбак, аммо аслан тоҷик, ин марди дар аввал туркзада, баъд аз хиёнаткориҳои худ ва пайравони худ нисбат ба халқи худ, халқи тоҷик, пушаймон ва хок бар сар, як сари мо эътино намекунад, ки мегӯяд ва собит мекунад, ки дар Бухоро ба ҷуз маҳаллаи Дурман, ки 5 ё 6 хонавода ба ӯзбекӣ гам мезананд, дигар мардум саросар тоҷиканд. Абдурауфи Фитрат, туркзада, дар шиноснома узбак ва аслан тоҷик. Беш аз ин нависандаи тоҷик, маорифпарвар ва ислоҳотталаби тоҷик ба ҳайси узви дафтари сиёсии кумитаи марказии ҳизби коммунисти Бухоро дар Бухоро ва Самарқанд ба ҳамсулуконаш барои бо забони тоҷикӣ ҳарф задан 5 рубл ҷарима месонд. Абдураҳим Ҳоҷибоев дар шиноснома узбак, аслан тоҷик, дар талоши Самарқанд ба манзилаи пойтахти Тоҷикистон мегӯяд, ки алҳор дар Тоҷикистон ҷангҳои босмачигирӣ давом дорад. байни Самарқанду Тоҷикистон роҳ нест. мо дар деҳаи Қаратоғ ё Душанбе пойтахт месозем. Таздодро бубинед, ки Тошканд бо аз 3-1 ҳисса ӯзбак будан нуфусаш пойтахти Ӯзбекистон мешавад, аммо Самарқанд, ки аз қадимтарин шаҳрҳои тоҷикон аст, пойтахти Тоҷикистон шуда наметавонад. оё масхарагии торих нест, ки қадимтарин халқи бумии Осиёи Марказӣ дар Бухоро ва Самарқанд давлати бузурги Сомониёнро бунёд ниҳода, забону фарҳанг ва ҳуввияти миллии худро шукуфоӣ ва рифъат бахшидааст. омада дар деҳаи Қаратоғ, кӯҳи Сиёҳ, вожаи туркӣ ё Душанбе пойтахт бисозад. Хоҷанов Сарвари Қазоқҳо исрор мекунад, ки Самарқанд, Хуҷанд ва Сурхандарё бо тоҷикон мутааллиқ бошад. касе ӯро дастгирӣ намекунад, зеро дар комиссиони марзбандӣ ягон нафар тоҷик набудааст. На будааст. Файзулло Хоҷаев ва Абдулло Раҳимбоев, аммо ӯзбакзада ҳама ҷо паллаи тарозуро ба суди ӯзбакон мегардонанд. дар ҳайати ҳозирини маҷлис ва машваратҳо ва тасмимгариҳо тақсимбандии марзҳои Осиёи Марказӣ намояндаи рус, украин, латиш, литвунӣ, қазоқ, туркман, ӯзбак будааст, аммо тоҷик нест. зеро об аз саргаҳ гилолуд аст. ғамхори халқҳои мазлуми Шарқ Ленини фаровонхират аз вуҷуди тоҷик ном халқе дар Осиёи Марказӣ ҳарфе намедонистааст ва Абдулло Раҳимбоев, ки бо ӯ кор кардааст, низ намедонистааст ё аз тарси ҷони худ нодида гирифтааст. бештар аз ин, аз ҳайати комиссиони марзбандии донишмандони бузурги торихи Осиёи Марказӣ Бертолд, Садриддин Айнӣ, Андреев, Семёнов барканор карда мешаванд, то парда аз рӯи ҳақиқат набардоранд. бадин минвол ин маҷлис ва машваратҳои кӯрирони таърих ва худфурӯшони миллати тоҷик будааст. чунон ки мебинем, ба қавли Носири Хисрав, аз мост ки бар мост, ё ба қавли шоире, оташ ба ду дасти хеш бар хирмани хеш, ман худ задам, чӣ нолам аз душмани хеш. аммо бадтар, ҳарчанд кор аз кор гузашта буд ва оҳани сард гуфтаниҳо суеде надошт, Нусратулло Махсум, Шириншоҳ Шотемур, Абдулло Раҳимбоев, Чинор Имомов, Абдураҳим Ҳоҷибоев низ дар шиноснома ӯзбак, аммо аслан тоҷик, ки соли 1924 чанде барои ҷумҳурии худмухтор
و چند برای ولایت خودمختار تاجیکستان در هیئت ازبکستان رضایت داده بودند. برای از هیئت ازبکستان بیرون آمدن و بنیاد جمهوری تلاش‌های بی‌دریغ کردند. نصرتالله مخزوم، شیرینشاه شاه تیمور، عبدالقادر محیدینوف و عبدالرحیم حاجیبایف در این تلاش‌ها سر خود را باختند، اما باز هم تلاش‌هایشان کاملا به ثبوت نرسید. سمرقند و سرخندریا در هیئت ازبکستان باقی ماند. در این مورد حتی برقی پدر خلق‌ها یوسف ستالین که به افتخار جمهوری تأسیس جمهوری خودمختار تاجیکستان ارسال کرده بود و در آن آمده بود که تاجیکان تاریخ غنی دارند و به تاجیکان مراجعت کرده شده بود که خود را پیرامون فرزندان صادق وطن خویش متحد سازید و به تمام مشرق زمین نشان دهید که شما وارثان شایسته اجدادان خود هستید که درفش آزادی را محکم در دست داشتند. سود نبخشید. ستالین با همه جباری و قهاری در این مرحله سرنوشت‌ساز به تاجیکان عنایت نکرد. به گناهکاری خود و دیگر ترکزدگان اقرار کردن عبدالقادر محیدینوف که ما این خیانتکار را سر کردیم، یعنی انکار کردن تاجیکان را، خطای خود را به گردن میگیریم و میخواهیم اصلاح بکنیم، نیز بعد از عروس حنابندان کردن بود. بدین گونه به تاجیکان 4 سنگ و 4 دره تنگ رسید و به کوهها راندن تاجیکان و سرکوب کردن روح تاجیکان را مهر ننگاوری تاریخی دستآموز ثبت کرد و سرکوب کردن روح تاجیکی در سمرقند و بخارا و دیگر مناطق تاجیک نشین ازبکستان به آن همه شعارزنی های دروغین دلمیز بیرو تلمیز باشقه دوام دارد. به این همه روحی تاجیکستیزی، بی‌عدالتی، بیدادی، قدرت طلبی، خدمتجویی و در یک مورد باید اعتراف کرد که ازبکان با بیداری و هوشیاری همگانی، با چستی و ترکی تعبیر مولوی، با ازبکی و زورکی با تعبیر خلقی، با استفاده از سیاست‌های بیمایی هزار رویه از نیروی و مغزهای نمایندگان چندین ملت، بخصوص از ناخودآگاهی و خودفراموشی تاجیکان ازبک شده و یا تاجیکان خانه‌شهر میدان غریب، خلاصه از همه دار و دسته دولت قوی و پهناوری ساختند. اما ما با آن سستی و تاجیکی تعبیر مولوی در گربروک صندلی پنهان شده، یکدیگر را پیشپای داده، 4 سنگ کوهستان را وطن خوانده، شکر قسمت که لااقل این وطن را هم داریم. به ورطه رسیدیم که خون همدیگر را میریزیم. 100 دریغ و حیف آن فرهنگ عالی. اما در این باره که در ازبکستان همه تاجیکان را جبران شناسنامه ازبک داده، نفوس ازبکان را زیاد ساخته، تاجیکان را آهسته آهسته به صرف رساندن و رساندنی هستند. من به دل خود ایمان دارم که با شناسنامه ازبکی تاجیک سربلند، نافرمان و شخصر ازبک نمی شود. در دل او آتش سعودی باقی است. دل او، جوهر او، اصل و ذات آرای او به هزاران جلد شناسنامه ازبکی و به این زودی به آسانی زدوده نخواهد شد. از آن که در ازبکستان تا امروز عرصه زبان فارسی تاجیکی را تنگ میکنند و شرایط مساعده را برای گسترش آن فراهم نمیآورند، یک نکته را باید بگویم که برادران ازبک هر قدر زبان فارسی تاجیکی را خوار کنند، آن قدر خودشان ضرر میبینند. زیرا یک وقت انشاءالله در ازبکستان نیز خردمندان والاهمت خواهند پیدا شد که جهل چینگیزی را رها کرده با کمال پاس تاریخ ضرورت آموختن و دانستن زبان فارسی تاجیکی را درک خواهند کرد. زیرا تمام آثار گذشته ازبک ها را بدون دانستن زبان فارسی تاجیکی و عربی شرح و تفسیر و ترجمه نمیتوان کرد. زبان امروزی ازبکی هم بدون استفاده فراوان از زبان فارسی تاجیکی و عربی غنی نخواهد شد. برادران ازبک این حقیقت تاریخی را فراموش نکنند که اکثر بزرگان و علم و ادبشان ذواللسانین بودند. یعنی دوستی علیشیر نوایی و عبدالرحمن جامی مثال بارزی این گفته است. هم بدانند که بزرگان مثل حمزه حکیمزاده نیازی، مختار اشرفی، عبدالله قهار، کامل یارمتوف و بسیار شخصیت های برجسته آنها
тоҷик буданд. имрӯз ҳам миллионҳо тоҷикон дар ватани таърихии худ бо шиносномии ӯзбекӣ барои қудратмандӣ ва шукуфоии ҷумҳурии соҳибистиқлоли Ӯзбекистон хидмат мекунанд. ҳамчунин дар Тоҷикистон зиёда аз 1 миллион ӯзбакҳо бо қавму шоху шохчаҳо зиндагонӣ мекунанд ва тоҷикон арсии забони онҳоро танг накарданд, паспорти тоҷикӣ надоданд ва ба ин амр эҳтиёҷе ҳам нест. бузургворӣ бояд аз ду тараф баробар зоҳир шавад. он тавр нашавад ки дунёро об зер кунад, мурғобиро об тозону бошад. суханро инҷо кӯтоҳ мекунам. ростиро аз хондани китоби Раҳим Масуф хаста ва хеле дилшикаста шудам. ба худо он ҳама зулму беъдоди торихро наметавон тани танҳо таҳаммул кард. аммо чӣ метавон кард? халқи тоҷик дар Осиёи Миёна, дони танҳо дар Осиёи Замона. аммо дар ин ҳама эҳсоси танҳоӣ ва наумедӣ умедворам ки ҳар тоҷики ҷавҳардор сафинаи лангардори Раҳим Масуфро бихонад ва бидонад ки дӯсту душманонаш кист. бихонад, бидонад ва ду дастро ба занах стум намуда биандешад ки оё он тоҷики гарданкашу лашкаршикан Хусрави Деҳлавӣ куҷо шуд? оё он ҷангиҳои номии Бухорову Самарқанд ки аксар марғилони сорт тоҷик мебошанд, Муҳаммад Заҳуриддин Бобур куҷо шуданд? бихонад ва бидонад ки сустию тоҷикӣ чӣ балоҳое ба сараш овардааст. бихонад ва бидонад ки бидуни дифоъ аз ифтихорот, аз муқаддасоти миллӣ, бидуни дифоъ аз ватан, модар, ору номуси миллӣ ва фарри ориёӣ наметавон худро соҳибватан хонд. ва боз барои ҳусни хотима як рубоии Мавлоно Ҷалолиддини Балхиро ки аслан тоҷики вахшонзамин буда, аммо гоҳ-гоҳ даъвогарони камфарҳанг туркаш хонданд, меоварам ва умедворам ки ба дарунмояи он андар мерасед. ман бандаи он қавм ки худро донанд, ҳар дам дили худро зиғалат бирҳонанд, аз зоту сифоти хеш созанд китоб, феҳрасти китобро алҳақ хонанд. январи соли 1995 Лоиқ Шералӣ.